برنامه چشمه امید با سعید مراد دولتов هر روز شنبه در شبکه‌های دی فیلم. ассалому алейкум ҳамватанони азизу гиромӣ, ҳамватанони муҳтарам, марҳамат намоед ба барномаи мо чашмаи умед. мо дар ин барнома дар бораи сарватманд шудан, муваффақ шудан, чӣ хел шахси бузург шудан гап мезанем, чӣ хел фикронаи худро дигар кардан. дар муддати як моҳ дар 4 дарсе ки мегузарем дар ин барнома ман гап мезанам дар бораи чӣ тавр фикронаи худро иваз кардан, ки кадом фикронаи худ ба тарбия кардан, фикронаи сарватмандӣ, фикронаи муваффақ шудан, ки ҳаёти шумо ба сифати ҳаёти шумо ба як таъсири зиёде расонад. ҳамватанои азизи ман, бори дигар таъкид карда мегӯям, ки ин пойгаҳи, ин фундаменти шахсияти шумо, ин фаҳмиши шумо аст. инсон ҳамон чизе ҳаёташ мебиёрад, ки фаҳмишаш ба зураш расад. То есть ақлона, ақлаш ҳамон чӣ ба фаҳмиш дорад. Агар шумо хонаатон ба дарояд, хонаи шумо ҳамон хел сурату сират дорад, ки ҳамон чизҳое ҳаст дар хонаи шумо, ки ҳамон чӣ ба фаҳмиши шумо расидагӣ аст. чизе ки фаҳмишатон намерасад ва чизҳои шумо ҳаётатон ба оварданам наметавонед, сохтанам наметавонед. мо он рӯз гуфтем, ки сарҳади муваффақияти инсона фаҳмишаш аниқ мекунад. чӣ қадар фаҳмиши одам бузург шуд, ҳамин қадар сарҳади анамон ваш дур шудан мегирад. сарҳади муваффақияташ зиёд шуда дур шуда рафтан мегирад. баландиаш ҳам зиёд шуда рафтан мегирад. ҳар боре ки шумо дар соҳаи худатон муваффақ мешавед, дар соҳаи худатон тавоно мешавед, дар назди ёру рафиқатон, дар назди хештаборатон, ба нисбати онҳо мумкин ки шумо бештартар даромад доред, бештартар сарватманд мешавед, камтар обрӯтон бисёр мешавад. шумо гумон мекунед ки шумо бузург шудед, шумо гумон мекунед ки тавоно шудед. дар ҳақиқат ин чиз як ҳиссиёти хуб мебахшад ба шумо. не ки вақте ки шумо мефаҳмед ки ин дастижении шумо, ин чизе ки шумо ба даст овардед, ин паталоки шумо, мана ин паталоке ки шумо дастовар кардагӣ ҳастед, барои мардуми бузург, барои мардуми дигар пол ҳаст. вақте ки шумо мефаҳмед ки ҳамин чизе ки шумо, он нуқтаи баланде ки шумо дастгир ҳамон ба буромада расидед, ин як нуқтаи пасттарин ҳамчун пол барои одамони муваффақ. мумкин даҳҳо этаж аз шумо одамо даҳҳо зина боло бошанд, даҳҳо этажҳо боло бошанд аз ҷиҳати илм, аз ҷиҳати тавоноӣ. баъд вақте ки шумо ин чиза ҳис мекунед, мефаҳмед, баъд мегӯед ки ман бояд ки болои худам кор кунам, болои шахсиятам кор кунам, боз шахси тавонотар шавам, шахси ба илму одобам бисёртар бошад. ҳамватанои азизу гиромӣ, подсознательно ҳар як инсон ба табиатан уже ҷо шудагӣ аст, ки ҳар як инсон мехоҳад ки доно бошад, ҳар як инсон мехоҳад ки муваффақ шавад, ҳар як инсон мехоҳад ки зиндагиш беҳтар гузарад. ин ҳаме инсони зинда ба ин чӣ ҳаст? чӣ ба ки худи табиат ами хел сохтагӣ. алафа бинед, худи алаф ки алаф ҳаст, ё гул аст, ё дарахт аст, ё чи ҳар шаб 1 миллиметрам бошад ақаллан месабзад, ҳаракат мекунад. чӣ ба ки нишонаи ҳаёт ҳамин аст, ки ҳаракат кардан. вақте ки шумо ҳаракат накардед, ки як беҳбудӣ ба даст биёред, як беҳбудӣ ба ҳаёти худатон, ба зиндагии худатон биёред, вақте ки шумо ҳаракат намекунед, шумо ба оқиб меравед. шумо ба оқиб меравед, агар шумо ҳаракат намекунед. аммо муддате ки шумо ҳаракат надоред, ҳамон вақт умеди шумо мурдагӣ аст. шумо дарунатон висех, ранге ки дарахти хушк аст, ку ҳамин дарахте ки хушк шудагӣ аст, ҳазор об тиҳед ки вай барг намекунад, ҳазор об тиҳед ки вай мева наметиҳад, ҳосил наметиҳад. значит ҳамон инсоне ки умед шикастаасту, ҳамон инсоне ки дарун қалбан шикастагиасту, дар ояндаш бовар надорад, у него высихла дух, вай дарунаш хуш шудагӣ аст, ба мақсаду орзуҳои вай хуш шуда мурдагӣ ҳастанд. барои ҳамин қадар аввал якум чизе ки одам бояд ки барои муваффақ шудан ба худаш пайдо кунад, аввал ин боварӣ ба худ пайдо кардан. аввал барое ки боварӣ ба худ пайдо кунед, фикронатона дигар карданатон дар кор. нигоҳ кунед, шумо он чизе ки мехоҳед ҳаёти шумо пайдо намешавад, не ки ҳамон чизе ки шумо боварӣ доред ҳавай пайдо мешавад. диққат, шумо он чизе ки мехоҳед, орзу мекунед, вай пайдо намешавад дар ҳаёти шумо. ҳамаи вай орзуҳотон амалӣ намешавад, не ки ҳамон чизе ки, ҳамон орзуе ки ба вай шумо боварӣ доред, ҳавай ҷомаи амал мепӯшад, ба ҳамон мақсад мерасед. диққат кардестед, шумо ҳамон мақсадҳо, ҳамон чизҳое ҳаётатон ба дастрас кардан метавонед, ки ҳамон чиза барои худатон шумо реальный ҳисоб мекунед. Человек достигает только те цели, которые считает для себя реальными.
инсон фақат ҳамон мақсаде барасида метавонад ки барои худаш ҳамон чиза реалне ҳис кунад. гуфт ки ҳамин чи барои ман реалне, ман ин кор кардан метавонам. ба худаш боварӣ дорад барои ҳамон кора сохтан кардан. барои ҳамон аввал шумо бояд ки ба худатон боварӣ кардана созед. барое ки ба худ бовар созед, аввал фаҳмиши сарватмандӣ, фаҳмиши чемпионӣ, фаҳмиши тавоноя тарбия кардан дар коре. баъд шумо ҳамон чизи ҳаётатон ба сохтан метавонед. ҳамватанони азизи гуромӣ, дар дарсҳои гузашта ман дар бораи якчанда фикронаи камбағало, фикронаи сарватмандҳо гуфтам. яке аз мушкилтарин фикронае ки ҳаст, аз 55 та фикронае ки ман ёфтам дар муддати 22 соли корем фарқияти мардуми камбағал ва сарватманд, якта ки аҳамин ҳаст, ҳама мушкилтарин ин нехватка. То есть мардуми камбағал фикр мекунад фикри норасоӣ, фикри во фикри норасоӣ ҳаст. доимо фикри норасоӣ мекунад. мардуми сарватманд фикри изобилия, фикри чӣ? фаровонӣ. диққат кардестед, ман ҳамон дарс ба гуфтагӣ будам ки куртае ки ману шумо мепӯшем, дорое ки ману шумо мехарем, телефоне ки ману шумо гап мезанем, хонае ки ману шумо зиндагӣ дорем, ҳамин чиз як вақте фикри як инсон буд. ин чизҳо табиат сохтагӣ нест. инҳо ҳамаш фикри як инсон буд. мана ин доска набуд, мана ин парта набуд, мана ин чизҳо набуд. ино инсон. инсон сохт. анакун ба туфайли чӣ сохт инсон ҳамин самолёту, мошину, телевизору, компютер? ба туфайли фикронааш. ягона ҷондоре ки дар рӯи замин мегардад, лаёқати фикр кардан дорад, ин инсон аст. диққат кардесту? танҳо инсон лаёқати фикр кардан дорад. на ҳайвон, на дарахт, на сабзавот, ягон чӣ лаёқати фикр кардан надорад. ҳамин лаёқата худованд фақат инсон ба додагӣ. инсон ба сабаби аз сабаби оне ки фикр кардан дорад, лаёқати фикр кардан дорад, метавонад ки сифати ҳаёти худашро дигар кунад. нигоҳ кунед. анакун вақте ки мо мегӯем ки ин техника, самолёти, ин чизҳо ҳамаш фикр буд, диққат фикри як инсон буд, анакун ман ба шумо гӯед ки значит фикр ин як ашёе ҳамин истеҳсолот будааст. ҳаме чӣ аз фикр сар шудагӣ. значит ҳамин як сирё, як ашёи ҳамин истеҳсолот, ҳамин чизҳое ки дидастудем, решааш аз фикр сар мешудааст. ман шумо ба гуфтани ҳастам ки ҳамин фикри шумо ягон вақт тамомшавӣ дорад. шумо ягон бор ҳаётатон ба дидед ки ҳамин сиратон ягон фикр нест, фикратон гум шудагӣ. не, фикр тамомшавӣ надорад ягон вақт. фикр ин фаровон аст, тамомшавӣ надорад. анакун мазмуни гапи ман чӣ? не ки аз сифати фикри шумо кадоме. агар ки фикри шумо дар саратон фикри камбағалӣ бошад, ҳаётатон ба камбағалӣ бисёр шудан мегирад. фикри сарватмандӣ бошад, сарватмандӣ бисёртар шудан мегирад. шумо барои фаҳмида гиред ки сарвати ин дунё тамомшавӣ надорад, чиба ки фикри инсон тамомшавӣ надорад. вақте ки то рӯзе ки инсон фикр, лаёқати фикр кардан дорад ва ягон дигаргунӣ месозад. ин чӣ гуфта гап? вақте ки шумо ягон мушкилӣ ба меафтед, шумо пул наковед. вақте ки мушкилӣ ба меафтед, шишта фикр кунед. шишта фикр кунед. роҳаша албатта меёбед. ягон мушкиле нест дар ин дунё ки ба ғайр аз аҷал, ягон мушкиле нест ки вай ҳал надошта бошад. ба ғайр аз аҷал, тақдир ки ҳамон рӯз ба наоварда бошад, ягон мушкиле нест ки роҳи ҳаллаш набошад. ҳамин мушкиле роҳи ҳаллаша меёбад. чиба ки фикри инсон тамомшавӣ надорад. фикр ягон вақт тамом намешад. шумо доимо агар ки ҳамин фикратона истифода кардан гиред, дастатона не. мардуми камбағал бисёртар дасташа истифода мекунаду фақат меҳнати сиёҳ мекунад. ана ин фикраша истифода намекунад, барои вай тараққӣ намекунад, барои ҳамон фикраш хом мемонад, ранги корди кунд ҳаст ку корд кунд, фикронаш анамон хел мемонад, пешаш ба он проблемааш ҳал кардан наметавонад. чиба ки вай умственный лен, умственный барьер, чиба ки ҳамона истифода набурда истодааст. вақте ки шумо бисёртар истифода кардед тарзи фикронатона, скорости ҳамин фикратон тез мешавад. мисол пештартар агар ки шумо як ҳафта ба ягон решение қабул мекардед, анаку мебинед ки як рӯз баъд як соат баъд 10 минут баъд баъзе решение ки шумо қабул мекунед, қароро ки шумо интихоб мекунед, $100 меистад, баъзеш $1000, баъзеш $100,000. шумо пеш ба мебуравед. барои ҳамон якумин коре ки мехоҳам ки шумо ёд гиред, именно ҳамин чиза бояд ки шумо тарзи фикронаатона, чиба ки фундаменти кори шумо аз фикронатон сар мешавад. анакун мо фаҳмидем ки
фикр тамомшавӣ надорад, ана кун решаи бойгарию сарватмандию чемпионию мисол муваффақ шудан ин фикр аст. мо фаҳмидем ки асабе ки вай тамомшавӣ надорад, значит мо ҳам фаровон зиндагӣ карда метавем. ҳамаи мушкили роҳи наҷоташ ҳаст. мо ин чиза фаҳмидем. дуюм, мардуми камбағал фикри, то есть мышлени патер, ёкнед, бой додан, мышлени патер. ин бисёр мардуми мо ба ҳайдия, тамоми халқи дунё ба, не ки халқи мо ба, ин беҳад бисёр мышлени патер. ҳамин ман дута мисол мебиёрам барои ки шумо мана нақс фаҳмед. Дута мисол мебиёрам. ҳамин майни сари мо ранге ки света мекушем дар мегиронем ки заводид мекунед машина, приключат шудан мегирад. ранге канали телевизор приключан мекунед ку айна намохел ё мишлени камбағалӣ ё сарватмандӣ. Мана мишлени патер. Имрӯз ман якча рубрика ба саволо ба ҷавоб додам. Якта бача навистагааст ки ман як рафиқам қате, ман худам хостам ки бизнес кунам, интернет магазин қате либос фурӯшам, хеле $200,000 пули русӣ бой додам, қарз ба фурӯмадам, минус ба рафтам. Баъд якта рафиқам гуфт ки биё як ҷо нигоҳ кунед мишлени патер. $200,000 минус ба рафтем. Всё, ключи шуд. Сознание сар кард кор кардана. Диққат. Вай навистааст ки маълим ман бо гирифтам $500,000 қарз гирифтаму як рафиқам қате точка кушоде. Кор шуда истодааст, не ки прибыла надида, бо вай рафиқам гуфт ки пул намерасад, бо ман $400,000 дига бо қарз гирифтам. Диққат кунед, нигоҳ кунед. Қарз зиёд шуда рафта истодааст. Мишлени патер. Проблема за проблемам. Нигоҳ кунед. Ана кун. Баъд дидем ки манин карантин сар шуду, бозора маҳкам кардан, точкаомо маҳкам шуд, вай одамо амман пул талаб кард. Ман хостам ки ягон ҷо даромад созам ки ин пули мардума гардонда тиям. Маска заказ кардем аз Узбекистон, $2 миллион бо ман қарз гирифтам. Бори мо аз Узбекистон граница Қирғизистон ба омада маҳкам шуда монд. Чебаки қонун баровардан ки маска як давлат дига давлат фурӯхтан мумкин нест. Бори мо ҳозир дар Қирғизистон истодааст, вай одамо ман қарз гирифтаги вай мана маҷбур карда азоб додан аст. Нигоҳ кунед. Патери. Ҳозир ҳамин рубрика ба ман савола хунда ҷавоб додам. Диққат кардастед. Чиба патери болои патери омада истодай. Патери болои патери омада. То есть бой додан, ин ба бой мети, вай ба бой мети, вай ба бой мети, вай. Бисёр бачаҳое ки бизнес сар мекунанд, як бор бой дод, зиқ мешад. Вақте ки шумо эмоционально зиқ шудед, нигоҳ кунед, фикр, мысль объединяется эмоциями плюс воображениями. Всё, кошмар начинается. Это создает реальность. Манами фикре ки эмоция қаттию, воображение, тасаввур қатти пайдо шуда, шумо сахт переживат кардед, всё, печат сар шуд. Уже фикри патери сар шуд. Ана кун чӣ коре ки сар кунед, ахири оқубаташ бо бой метиҳед. Чӣ коре ки сар кунед, то фикронатона дига накунед. Ин ба монанде медонед чи ай? Ҳамин компютер бага ки шумо як диска монед ку, ҳамин диск ба навистагӣ чиза нишон метиҳад. Сарфи назар шумо ин диска да Хуҷанд мемонед, компютер ба да Душанбе мемонед, Америка мебаред, Япония мебаред, гуҷо баред бурдан гиред. Не ки ҳамон чизе ки да диск навистагӣ ё да флешка навистагӣ ҳамон чиза нишон метиҳад. Дигараш нишон наметиҳад. Чи ба ман ҳамин бача магазини аввал интернет магазин ба патери барафт, ин ба патери барафт, магазини одежда бо мана ин вай ба маска ба ин чизо. Чи ба ин? Патери. Чиба ки сознаниеша мохелай. То сознание дигар накунед, решение дигар намешад. Инам состояние жертва мегон. Ҳамин мишлени патер ин состояние жертва создаван мекунад ки шумо жертва ситуация мундан мегиред. А ин ситуация дигараш ба, а инаш дигараш ба, а инаш дигараш ба. Бо як мисол дигар мебинам. Якта уком будан Далерҷон журнали Элита. Журнали Элита буд. Мисол мебиёрам Тоҷикистон ки шумо фаҳметон. Ана омад гуфт ки устоз ман намефаҳмам ҳамин чӣ ба мехед. Ман гуфт якта заказной китоб кардам $90,000 ба. Аз рӯи нақшаҳои ман як $15,000 ман ба бояд даромад мемонд. Нигоҳ кунед ки маълим, ман гуфт ҳаминак тамом карда додам. Вроде би ҳамон пула ман гирифтам. Тамом карда додам. Журнала бо ман $15,000 қарз пеши типография ба. Чӣ ба ин хел шуд нафаҳмидам. Чӣ ба? Мишлени патер. Конца концов журнал рафта маҳкам кард. Чиба ки 3 бор, 4 бор, 5 бор анами хел патери ба омадан гирифт.
хотер наборед. Ман аз сарам ин чизҳо бисёр гурзондам. Ҳар чизе ки ман дарс мегӯям, ман ягон китоб ин чиза хондагӣ нестам. Ман ҳамчун олим, это мои открытие. Ман ин чизҳо ҳамаша худам кашф кардагӣ. Кори бисёр карда фаҳмидам ки агар ки мишлени потеря шумо перевоспитат кунед, то есть майнаи сари худатона тарбия карда дигар направление ба направит кунед, дага ҳамаш дигар мешавад. Як чиз дига мегӯям шумо ба 2015 ман Бодо Шефера даъват кардам дар 2018 ман Бодо Шефера даъват кардам дар Алмато, моҳи сентябр баромад кардам. Вай натуист омадан, ман 40,000 евро бой додам. 40,000 евро гонорари вас, таги $100,000 расход кардаг будам дар Алмато барои ҳамон форма гурзондан. Шумо вақте ки бой додед, настроениятон меафтад. Ман зиқ шудам. Ман ҳозир переживат кардам ки мардум чӣ мегӯяд, гумон мекунад ки Давлату ваё фиреб кард. Диққат. Резко потеря сар шуд. Як рӯз пасаша ман ба телефон карда гуфтам ки аввал моҳи май ба меҳмон наомад, моҳи сентябр буд. Ман ба телефон карда гуфтам ки китобҳои роӣ кардан, раҳ ба гум шудан 2 ҳафта бозас намеёбанд. Диққат, потери. Аз завод ман ба телефон карда гуфтам ки ин моҳ мо шумо ба квай кардан наметавем, бортуна тайёр кардан наметавем, 2 маҳ пас. То есть производственная линия 2 маҳ пас ақиб афтед. Шумо представь мекунед барои ман чӣ зарар меборад. Ҳамон муддат ба 103 магазин доштам. Ҳозир ба 500 чанта боша, ҳама 103 буд. Шумо мефаҳмед чӣ зарараш меборад? Нигоҳ кунед, потери. Ман рафтам ҳамон вақт ба Ранхесба, Москва ба ман мехондам, Ранхесба, Российская академия народных хозяйств при президенте Российской Федерации. Мехондам ҳамонҷо, равам худам як ранги неуверенный, неудачник барин ҳис кардам. Ман хотирам ба ҳаст. Шиштам дарс ба намефаҳмам чӣ мегӯянд. Ин мазмуни гапи ман чӣ аст? Мишлени потер. Мардум бояд ки аз мишлени потер шумо дур шавед. Ин чӣ гуфта гап? Ҳар чизе ки бой додед, ягон вақт зиқ нашавед. Зиқ шудед, бо потери пеш мебуд. Бо зиқ шудед, бо потери пеш. Анаку мардуми сарватманд чӣ кор мекунад? Ҳар чизе ки бой метиҳад, надо умед проиграт. ҳамин бой доданам ёд гирифтан дар кор. Медонед ки агар шумо доимо победител бошед, шумо слабе мешед. Немисол бой додан, нигоҳ кунед экономика чӣ қадar пеш бибурафт. Вақт ҳамин бой доданам ёд гирифтан дар кор. Вақте ки шумо ҳамин эмоционально бой додеду, нигоҳ кунед, пултон нест шуд, ёко ягон кор шуд. Неки шумо благодарности тарбия карде Худо, 1000 бор шукр. Диққат, шумо ба сабр пайдо мешавад. Дарунатон ба як ороми пайдо мешавад. Ман ҳамин чиза худам ба ҳис кардам. Вақте ки қарздор шудам чандин боро, доимо ин чиза ман болои худам кор карда тарбия кардам. Барои ман ҳар боре ки нигоҳ кунед, ҳар боре ки ман инвеститсия кардам ки пулам нешуд, ё партнёро хато кард, ё худам хато кардам, ё ки партнёро фиреб кард, ман дасткашӣ намам бизнес? Не. Ман гуфтам анализ, навыки и продолжение. Анализ, навыки, продолжение. ҳамин хел карда аста-аста ман бизнесома сохтам. Ман инвеститсия кардам, Тоҷикистонба мини банк шудам, таги 800,000 зиёдтар, 800,000, 400,000, таги 900,000 доллар пулам нешуд. Ман бас кардам ин ақида? Не. Тоҷикистонба инвеститсия кардан ман бас кардам? Не. Як чанта зиёда аз 3 миллион доллар ман бой додам Тоҷикистонба. Дар байни 10 сол ме, 7 сол ме мехеле. Ман бас кардам? Не. Чиба ки дальше кор кардан дар кор. Дальше анализ, дальше фикри потеря вообще кардан дар кор не. Фикри оянда. Бо фикр аста баъд сохта пеш мебаравед. Ман гум мекунам ки 2-3 мисоле ки ман шумо бовардам, ин достаточно барои одам мефаҳмидагӣ. Сеюм, мардуми камбағал медонед фикран чӣ ай? Я всё это знаю. Ҳозир байни шумо ба мехел одам ай гӯш кардан, я всё это знаю. Ё ки китоб багиред, ин чизҳо ҳамаш ясна. Ин чизҳо ҳамаш ина ҳама медонад. Агар ки шумо гумон кунед ки гапҳои ман ҳама донад, значи ҳама бой мешуд. Ҳама бояд муваффақ мешуд. Дар шаҳри Ош як бор дарс дода истода будам. Як занак омада гуфт ки муаллим мехоҳам ки ҳамин бародари ман дарсҳои шумо хонад. Ман гуфтам майла даъват кунед биёд. Омаду як ним соат 6 ё не ман 2-3 савол дода ким чӣ кора карда истода будам. Аудитория 700 та одам буд. Хеста бор омада бурафт. Баъд хоҳараш танаффус ба омада мана гуфт ки ҳамин додарам овардам, камак акшиз хес бурафт гӯш накард, гуфт ки я всё это знаю. Ман ҳамин чизе медонам.
ман гуфтам додарат агар ки ҳамин чизро донад бояд ки миллионер бошад. Агар ки додарат мумкин действительно додарат ҳамин чизро донад, мумкин ки вай миллионер ай. Вай хоҳарашо ки агуҷо мо 6 та хоҳарем, ҳама мо қарз ба, ҳама мо хонаҳома вай ба залог додаги, мо наздики ба хуна пеш мекунад шавҳаромо. Вай қарз ба 14 сол боз аз қарз ба. Мо намедонем чӣ кор кунем. Ман гуфтам набоша бародаратон шумо фреб карда истода. Вай ин чизро надонад. Нигоҳ кунед я, ҳар чизе ки ақли одам намегирад, ҳамон чиза инкор мекунад. ҳар чизе ки фаҳмиши одам зӯраш намерасад, вай чиза инкор кардан мегирад. ин инсоният ҳамин хел будааст. барои ҳамон инсон пайғамбароа инкор мекардан, гапи худоя инкор мекардан одамо. барои ҳамин ин шахсият одам ҳамин хел будааст. барои ҳамон фикронаи камбағалӣ, мардуми камбағал фикр мекунад ки я всё это знаю, ман ҳамина медонам, чӣ гап пеш занед, ман ин чиза медонам. А мардуми сарватманд бошад, чӣ хел фикронаш аст? Агар ки ман ба каме ҳам ёрдам кунад, это того стоит. Агар ки кам ёрдамаш ман барасад, ҳамин илма ё ҳамин китоба, ман бояд ки ин кора кунам. Агар ки ҳамин маслиҳати ин одам додаги каме ҳам ба ман фоида кунад, ман бояд ин кора кунам. видед мардуми сарватманд чӣ хела, мардуми камбағал чӣ хела? Мардуми сарватманд доимо аз талоши илмай, ҳамин пайғамбар мо гуфтаги ҳастанд саллаллоҳу алайҳи ва саллам ки аз гавора то ба гур илм омӯз. А илм зиёд шудан намешавад. ҳамин хел не? барои ҳамин қадар мардуми камбағал мегӯяд я всё это знаю, то есть ман ҳамин чиза медонам. Мардуми сарватманд мегӯяд ки агар каме ҳам ба ман ёрдам кунад, ман бояд ки ҳамин кора кунам, ман бояд ки ҳамин чиза омӯзам, ман бояд ки ҳамин чиза ба ҳаёти худам тасдиқ кунам, биёрам. як умр беҳтарин хислати инсоне, беҳтарин инсон шудан хоҳед агар як умр шогирд монед. ман доимо меомӯзам. ман ҳозир бисёр чиза намедонам. 8 та диплом дорам ман, неки ҳозир ман хонда истодиам. ман ҳар рӯз худам мегӯям Саймурод, кай ту одам мешӣ? кай ту одаме мешӣ ки ту худата дар ҳақиқат аз сидқи дил бовар кардан тоӣ? ман рӯза рӯз ин чиза худам тарбия карда мепурсам. чорум, мардуми камбағал тарзи фикронаи русиш ба мегӯям тоҷикис ба. Бедные люди мыслят категориями жадности, соблазна. Диққат кунед. Анакун жадност чӣ мешавад ба забони тоҷикӣ қати? бахилӣ ва соблазн. Тез чӣ гуфтагам жадност? Тез чӣ ба дастам биёрад я? мисол тез муваффақ шам. вай фикри ояндаша нест, вай фикри пагаҳаша нест. ман ҳамин рӯз чӣ коре кунаму камутунам ки боша, ҳамин рӯз бояд ки ман вигриш кунам. барои ҳамон партнёрӣ кардан наметавад мардуми камбағал. мардуми камбағал якдигаш қати ҳамкорӣ кардан наметавад вақте ки гап дар бораи пул мерад. одаме ки фикронаи камбағали дорад, мумкин хонаш ба пул қати камбағал нест, не ки фикронаш камбағал ай. ман бачаҳоя дидам ки бизнес дорад, бизнесаш не ки ҳозирам фикронаи камбағали дорад. чӣ ба ки мана даромаду расходаш мана мехелай. як грант қати рафта истод, даромаду расходаш. даромад $1000, расход 1000, даромад $5000, расход. Гадавой оборот $200,000, расход қати бурафта истода. Чӣ ба ки ин фикронаи камбағали ай. мардуми камбағал тарзи фикронашон жадности, соблазн. То есть ҳамин чӣ чизе ки назарашон ба хушрӯ тобад, ман ҳавай кунам дия. ва ё имрӯз мехоҳад ки истео кушод, пага мехоҳад ки пригмахерс кушод, бо фардо мехоҳад ки гӯям магазин кушод, бас фардо мехоҳад столове кушод. Соблазн. ҳар чизе ки бинад ҳавасманд аст я. жадносташ тез пайдо шава ҳаётам ба, ҳаме чӣ боша сраза. анамин ин мардума ҳамин як рӯз то абеда кор мекунаду баъд аз абед миллионер шуданай. баъзе бачаҳо ман мебинам, ин бачаҳо асобина, бачаҳои молодёж 20 сола 30 сола бачаҳо ҳамин як ҳафта кор нокарда дилаш ба магазини худаша кушодан. ту аввал кор кун, ҳунар омӯз. аз вай мебиёд, аз мактаби олӣ хонда омадагад, бовар кунед диплом дорад, фаҳмиши кор надорад. мана ҳамин бини ҳаво ба гап задан намешад вай ба. вай гап мезана худое ки вай мана кор ба гирифтагиай. худое ки вай хуҷаини ман бошад. ана ҳавай жадности, соблазн. мардуме ки фикронаи камбағалӣ дорад, анамин хел рафторашу, гуфторашу ҳамаш анамин вай аст.
жадности, соблазн. Ман кун тоҷики ва мумкин дуруст тарҷума ки натонистам кардам калима худотон ёбетон. Анакун. Нигоҳ конед, мардуми сарватманд чӣ хел мекунад? Стабилност. мардуми сарватманд мефаҳмад ки дар як рӯз ту бой намешӣ. барои ҳамон ва чӣ кор мекунад? Кам кам стабилна доимо ҳар рӯз аста ба пеш рафтанам дар кор. баъд ҳава як пеша мекунаду қадам ба қадам медонад ки соли якум ман кор кунам мумкин камакак ман муваффақ мешам. соли дуюм бо камтар зиёдтар, бо соли сеюм камтар бо зиёд. баъд аз 5 сол 7 сол ман муваффақ шуда мебуравам. ана ин тарзи фикронаи мардуми сарватманда. нигоҳ кунед, ин фикронаи сарватмандӣ, яъне стабилност, ин ранге ҳамон қатраи об як ҷо ба чакида мед. ин мишлени чемпиона бинед. ҳар рӯз агар ки шумо 2 соат ҳамин раведу тренажерный зал машқ кунед ку ҳамон 1 соат ба машқ кунед, ҳамон ҷо ба шумо чемпион шуда метавонед баъд аз 5 сол 7 сол. агар шумо ҳар рӯз 2 соат китоб хонед, бовар кунед олим мешавед. агар шумо ҳар рӯз 2 соат ягон инструменти музика хати бозӣ кунед ва кунед, профессионал мешавед. агар шумо ҳар рӯз 2 соат як забона омӯзед, ҳамон забон ба идеал нагам мезанед. инсон як рӯз не як рӯз ҳамон шахсе мешавад ки вақташа гуҷо ба сарф кардагиа. агар шумо хоҳед ки шахсияти шумо олим бошад, вақтатона ҳамон ба сарф кунед. агар ки шумо хоҳед ки ҳамин умратон агар грузчикабе гурзонда истода бошед, умратон агар ки ҳамин магазин ба картошкафурӯшӣ қати гурзонда истода бошед, мардикори ё ки манин шикатури ба ҳамон шикатур чӣ ки нағз мешавад? не ки ҳамонам ақлан дараҷаи олиш қати ёд гиред. ин хел накунед ки лиш би ман камакак пул кор кунам хонам равам. шумо медонед ки 90% мумкин хай 90 не 60% ами халқи мо Россия мераду лиш би камак кор кунам хонам гашта биём. шумо ҳар боре ки рафтед ҳунар омӯзед. ин дафъа рафтед кори сиё кардед. дафъи дуюм ба накунед. сал зиёдтараша кунед. бо баландтараша. ман ҳамин хел карда камтар омӯхта боло бабуред. не ки ман имрӯзҳо дар давлатҳои Россия ки мегардам мебинам ки мардуми мо бисёртараш уже аста бизнес ба гузашта истодааст. фақат тарса кам кардан дар кор. дар дарси оянда ман дар бораи тарс гап мезанам, дар бораи страх гап мезанам, чӣ хел ва устранид кардана. ҳамватанони азизу гиромӣ, аз сидқи дил гуфтанӣ ҳастам, аз сидқи дил дуо мекунам, аз сидқи дил дар хизмати шумо ҳастам. гуфтанӣ ҳастам ки шумо муваффақ шуда метавонед. инсон агар ки ягон шахс, ягон инсон коре кардан тавонист, муваффақ шудан тавонист, ту ҳам метавонӣ агар ки ҳамонро ту ҳам омӯзӣ. инсон агар ки дигар шахс муваффақ шуда натавонист ё ки ҳамон кора кардан натавонист, ин мазмуни оне надорад ки ту ҳам наметавонӣ. ахотир набуроред. агар ки як кас кард, дигар каса ёд додан мешавад. ҳамон ба фақат хоҳиш дар кор, аз болои худ кор кардан дар кор ки аз нисби роҳ напартед ин кора. то охираш бурда расед, то натиҷа ба даст набиёред, аз баҳраш набуред. ҳамватанони азизу гиромӣ, ҳар рӯзи шанбе дар барномаи чашмаи умед аз сидқи дил дар хизмати шумо ҳастам. мехоҳам ки шумо шахси тавоно, шахси бузург шавед. ватана мо бошад, миллата мо бошад. мо бояд ки миллата мо созем. ҳамватанони азизи гиромӣ, ҳар рӯзи шанбе дар шабақаи Дифилм интизор шавед. ин дар дарси оянда ман дар бораи тарс, то страх, дар бораи дигар чизҳо гап, дар бораи пул гап мезанам. фикронаи сарватмандият чӣ хел максимална худба тарбия кардан. бисёр чизҳои беҳтарине ки ҳаёти шумо дигар мекунад. сифати ҳаёти шумо дигар мекунад. аввал шумо дигар мешавед, баъд ҳаёти шумо. то ҳафтаи оянда. барномаи чашмаи умед бо Саид Мурод Давлатов ҳар рӯзи шанбе дар шабакаҳои Дифилм.